салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Шараф Медиа. Имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми Ҳидоят Зайнаб ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидатитон ро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам. Асина Туғал 18 октябри соли 1984 дар шаҳри Истанбули Туркия чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. вай таҳсили худро ҳамчун ихтисоси доктората дар донишгоҳи Бағазичӣ ба тимом расонида, худи ҳамон вақт факултати математика ва илмҳоро хатм кардааст. аз соли 2000 ба ҳайси хабарнигор TJRT, Канал D ва Show TV кор кардааст. бозингари зебо, ки дар ҳама соҳаи варзишӣ муваффақ аст. дар рейтингҳои байналмилалӣ мақоми баланд дорад ва инчунин дар теквондо камарбанди сиёҳ аст. Асена Туғал, ки дар озмуни зебои Мисс Туркия, яъне зебосанами Туркия дар соли 2006, ки дар Туркия баргузор шуда буд, ба зебоӣ ва физикаи дурусти худ диққати ҳамаро ба худ ҷалб кардааст. Асена Туғал ба актёрӣ таваҷҷӯҳ зоҳир кард ва аввалин лоиҳаҳои ӯ силсилафилми Акасия Дурағӣ буд, ки дар соли 2008 ба фаъолият оғоз кард. дар ин силсилафилм ӯ ҳамчун Эзгӣ бо муваффақият ҳунарнамоӣ кардааст. лоиҳаи ҷорӣ Асена Туғал дар як силсилафилм бо номи Лайс, яъне Мактаби Миёна иштирок мекунад, ки яке аз беҳтарин намоишҳои соли 2017 мебошад. дар ин силсилафилм ҳунарпешаҳои ҷавон маъруф ба монанди Исмаил Эге, Шашмаз, Меҳмед Озан, Долонай ва Баҳар Шоҳин низ мебошад. дӯстдоштаи Асена Туғал Шоҳин Ирмак аст. онҳо эълон доштанд, ки дар моҳи 2017 хонадор мешаванд, вале соли 2017 неҳу 21 июли соли 2018 бо ҳам оила барпо мекунанд. филмҳо ва силсилафилмҳое, ки Асена Туғал нақшофарӣ кардааст. Асена Туғал соли 2009 дар филми Умре Бедел бо тахаллуси ханде нақшофарӣ кардааст. дар соли 2010 бошад, ӯ дар филми Акасия Урағен бо тахаллуси Эзгӣ ва дар филми Уғретменкелем бо тахаллуси Меҳир нақшофарӣ кардааст. дар соли 2013 ӯ дар филми Алдерма Гул бо тахаллуси Нефисе ва дар филми Тозлу Элар бо тахаллуси Вилдан нақшофарӣ кардааст. соли 2015 бошад, ӯ дар филми Ҳебиби Лайлӣ нақшофарӣ кардааст. дар соли 2016 ӯ дар филми Кертенкеле, яъне Ҳидоят бо тахаллуси Зейнеб Шанлӣ нақшофарӣ кардааст. дар соли 2017 ӯ дар филми Эшқия Дунья ҳукмлара Олмаз бо тахаллуси Зейнеб Сағлам ва дар филми Лайс Дервесӣ бо тахаллуси Седа Зангак нақшофарӣ кардааст. соли 2019 ӯ дар филми Эфили Ашк бо тахаллуси Ҳумия Леғентер нақшофарӣ кардааст. инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидатитон ро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. хайр то барномаҳои дигар. худо ёру мададгоратон буд. салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем, ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми Ҳидоят Тимур Аҷар ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидатитон ро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам.
AudioJungle. тимур аҷар 22 декабри соли 1979 дар олмон ба дунё омадааст ва миллаташ турк мебошад ва инчунин ӯ як бародар ва як хоҳари дигар дорад. тимур аҷар ҳаёти кӯдакиашро дар олмон гузаронидааст. ӯ соли 1984 ба Туркия ба вилояти Карасуи шаҳри Сакария бармегардад. тимур соли 1999 дар як театр корро сар мекунад. ӯ факултати санъати зебои шаҳри Измирро хатм кардааст. баъдан ӯ ба шаҳри Истанбул сафар мекунад ва ҳаёташро дар он ҷо идома медиҳад. аввалин шуда ӯ дар Истанбул қадамҳои худро дар сценарияи Некспирднир Чин Киз гузошта роли ҳақиқиро мебозад. баъди гузашти солҳо Тимур Аҷар 16 июли 2016 қадам ба ҳаёти нав мемонад, яъне бо дӯстдоштаи худ Эда оила барпо мекунад. Эда низ бо мисли Тимур Аҷар ҳунарпеша мебошад. мо ӯро ҳамчун Селен дар филми Ҳидоят мешиносем. баъди ин оиладорӣ дери нагузашта дар ин оилаи хушбахт духтарчае ба дунё меояд, яъне онҳо соҳиби фарзанд мешаванд. филмҳо ва силсилафилмҳое ки Тимур Аҷар нақшофарӣ кардааст инҳо мебошанд: Тимур Аҷар соли 2006 дар филми Аврупо якасу дар мавсими 4 ва 5 нақшофарӣ кардааст. соли 2008 бошад дар филми Аврупо якасу дар мавсими 6-умаш нақшофарӣ кардааст ва дар ҳамон сол дар филми Улаг низ бозӣ кардааст. дар соли 2009 бошад дар филмҳои Башка Дилда ашк, Турклар Чилдирма ашк ва дар филми Аҳ калбим нақшофарӣ кардааст. соли 2010 дар филми Чакарлар Данс ва дар мавсими 3-умаш филми Акасия Дуран нақшофарӣ кардааст. дар солҳои 2011 ва 2012 бошад дар филмҳои Дервендел Сера ва дар филми Чакарлар Данс ду бозӣ кардааст. соли 2014 бошад дар филмҳои Ҳаят Сана Гузал ва дар филми Бебек Ишӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2014 ва 2015 дар филми Кертенкеле яъне Ҳидоят ва филми Чакарлар Данс нақшофарӣ кардааст. ва дар солҳои 2016 ва 2017 бошад ӯ боз дар филми Чакарлар Данс 4 ва дар филми Нердесим беродарӣ яъне дар гӯҷаи бародарам нақшофарӣ кардааст. ва инчунин ногуфта намонад ки Тимур Аҷар дар соли 2018 дар филми Со яъне Қавл бо характери Дармон нақшофарӣ кардааст. дӯстони азиз, барои диққататон ташаккури зиёд. Инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. хайр то барномаҳои дигар. худо ёру мададгоратон бод.